پیش نگی فهمیدی قطیمه باشی اگه خطر انگیزه نکن چوکت استه؟ یا 50 گرم قطی خواه پرم نه او بخه تیز که قرطش کن چی؟ تا میدونی چی کنی؟ انا میخی وای توبه کردم توبه دا پیشی و چند بکن فهمیدی؟ چی بود؟ تا میدونی چی بود؟ کشتیش؟ های که خونه تیز که نیلو تا میکن ассалому алайкум халқи тоҷик. агар хоҳиши рафтан ба дигар давлат доред ва ё ин ки ба ватан баргаштан мехоҳед, пас шумо метавонед аз сайти мо biletprice.com билет ба тамоми кунҷдуниҳо бо нархҳои арзон дастрас намоед. компанияи мо тӯли чанд сол мешавад ба ин кор машғул аст. ссилкаи сайт ва номеро барои маълумоти пурра дар описания. ва агар шумо хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас метавонед бо компания ки тӯли чанд сол мешавад ба гузаштани граница кӯмак мекунад гузаред. мошинҳои замонавӣ ба монанди Hyundai, Land Cruiser ва ғайраҳо шуморо интизоранд. мошинҳо ҳама Wi-Fi доранд. хати сафар аз шаҳри Москва то Қазоқистон. номерҳои барои тамос дар экран ва дар описанияи видео. бля бачам баса як бихи это қали чӣ матра чӣ гуфтам то ма намеги охи та бля ё и собра ё у собра ёб твою мать чӣ? оча чӣ ко кисти мана қора дори хукса? не майҷа сони бозару на наушников хайни гакн охе қариби сармаду кафонӣ чӣ? не ичи не омаду оча хетез биё гор алафте ҷон ҳама света бикаш. худат бикаш. охи ҷон ту наздиктарӣ ку. ту гирёнш кади ку? рост негӯй ҷон. ман қади светам хоб када метавонам. аблавай даровӣ кунем. ҷон ба сарам аблава омадак. ман чишам бугум ҷон? мара пурсидам бугу несте хонада. ба ҷоша асал. кӯй ку дара ҷон кияй вику. оичка нестай ҷон? хаяму светам мекишти зур мешидак ҷон. хови хуш. свети димгира ёдат биравардӣ. вау чай беса гӯй афти безорай ай ман ёдги нигоҳ ку. духтарак номи чи ай? қимрӣ. афти инома би инома ҷибор ёфти чи? қимрӣ ҷон номрота те ба чақчақ мекунем. блин телефон мурда оз 10 секунд так бест. ҳайталиам телефон тате ки телефони ман мурдак. ку бинавис номрота. раҳмат. баъди 3 рӯз. ҳайтали кияю? браҷон шиноша ин ангатай. сука номард Yo, ja berkadi yor. Tarafe. Çaşım aftod. Ja berkadi yor. Ja berkadi yor. Lavo şaf. Va o çayı. Игер, братан, тоқатки қайдгаш будай. Матра дайҷа намед партом. Ту фақат нафас каш, чишмота напӯш. Мавзи иқайк дигаш мондай тамом меша озиё. дафи дигар карсони саршувак ма меёрам ё ки кателики тораткинаки боби ма чота наш. Мана нафурде замин гандашк. Ма чора шаби. Я порсхру тов. Мешкамат фамили. Мала ҳози бета. Ду порс қати ҷурот. Ду порс. Чӯкади бача Степан?
крутой ва гӯшт. Унаву мега ту хари бадӣ. Аҷигарда бихӯбра гӯша. Ҷуним дар ҷуним. Подписаться, когда больше крутого баном.